салом алейкум ба ҳама бародарон, ба ҳама дӯстон, рафиқон. Имрӯз як бародармон дар шаҳри Москва 5 билети ҳаҷ монда. Хато накунем 100 билети Тоҷикистон. Дар бораи ҳаҷ мақсад ба мо ҳамсӯҳбат шид, гап зад. Бисёр одамо ин кор рад кардан ва мо мехостем ки фикри шуморо пеш аз оне ки мо хулосаи худро бурорем, фикри шумо чист? Хулоса шумо мо мақсад бо подписчикҳо, бо дӯстон, рафиқоне ки мо дар канали Я Таҷик, яъне Самбои ТВ Екатеринбург ҳастем, мо бисёр наворҳо аз ҳаҷ мондем, лекин то ҳоло танҳо як нафар аз Тоҷикистон бо воситаи ҳамин конкурсҳо ба ҳаҷ рафтагиаст, як нафар. Аммо ин бародар мехоҳад ки 5 нафарро ба ҳаҷ фиристонад. Фикри шумо чи аст, бародаро? Ман мехоҳам ки имрӯз бо шумо ҳамсӯҳбат шавам ва фикри шуморо фаҳмам ки ҳамин кори дуруст аст ё нодуруст аст, ё ки шумо чӣ пешниҳод мекунед. Ва фикри ҳамаи шахси шумо, ҳар кас фикри худша нависад. Иншоалло ки мо дар эфир мехонем фикри шуморо ва ба ҳамон бародар насиҳат мекунем. Агар кори дуруст бошад, чӣ хеле ки мо медонем, дар эфири мо, дар наворҳои мо бисёр олимҳои бақувватам дар омада тамошо мекунанд иншоалло ва маслиҳатҳои хуб медиҳанд оиди ҳамаи конкурси билетҳои ҳаҷ. Аниқ рост ака билет ҳаҷ. Мо бисёртар ба шумо расонданем ки ин бародармон расмаш дар болои экран мондагӣ 5 билети ҳаҷ мондааст. мехостам фикри ақидаҳои шуморо фаҳмам, ки шумо мақсад чӣ мегӯед, хулосаи шумо чӣ аст, фикри шумо чӣ аст, кори хуб аст ё кори мақсад хуб нест. ҳам бародар ҳамин корша давом тия ё давом натия. Бисёр одамо мақсад занг зада ҳар хел гапҳош гуфтанд, ана чӣ кора ин кор, мақсад хонаи худо шумо билет мондаед. Аммо мо пеш аз оне ки ин бародар навора монда, мо шнида будем. Дар ҳақиқат ман худам шнида будам ва ба ин бародар ман гуфтам ки Орионбанк бошад ё Амонатбанк бошад ё Агроинвестбанк бошад, конкурс мекунад як бародар аз Тоҷикистон. Вай банк қарз мегирад, кредит мегирад. Дар ин кредит карташ метиҳанд, мақсад билетиш мекунанд. Билет дар ҳатто дар телевизор, ҳамин шунидем ки дар телевизор нишонданд ки ҳамо лахатрон тов мехӯрад, ҳамин билет меғалта билети ҳаҷ. ҳам бародар ҳаҷ рафтагӣ буд аз ҳисоби ҳамо. мо ҳамин чиза шнида будем. аммо мехоҳем ки ҳар кас фикри ақидаи худша нависа. мо наметавонем мақсад ба ҳар як гуноҳ шарик шем, ба ҳар як мақсад чӣ розӣ шем. Раҳмат бародар. ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки фикри ақидаи шуморо ва камеам бошад ба шумо ҳамсӯҳбат шавам ки шумо чӣ фикр доред. Конкурс бале ростай бародармон дар Москва мондагиай. Дар описания ман наворша мондам, ссилкаи каналша мондагӣ, ҳамуро мондам ва мехостам ки аз шумо пурсам ки ҳамин бародар фикри хуб мекунад ё мехоҳам ки имрӯз фикри шуморо пешкаши ӯ бародар кунам ки ӯ бародар хато мекунад ё не. Шумо чӣ мегӯед оиди ҳамин гап, мақсад шумо чӣ мегӯед, фикри шумо чи аст? Дар комментария нависед, дар эфир нависед. Иншоалло ки мо ҳамсӯҳбат мешавем бо шумо, бо ӯ бародар ки мақсад шояд ки хато мекунад ё шояд ки хато накунад. Ба ҳамин хотир мо видеообращение мекунем ба муллоҳои ҳозирзамони шаҳрҳои берун ва даруни Тоҷикистон, берун аз кишвар ва даруни кишвар. Ба ҳамин хотир бародаро бодиққат бошед, фикри ақидаатонро нависед, лайка фаромӯш накунед, ба дигарҳо фиристонед, делиса кунед ки онҳоам бохабар шаванд ва бетараф набошанд дар бораи мақсад билетҳое ки конкурсда гузоштанд барои ҳаҷ рафтан. Иҷа танҳо билети мақсад ҳаҷ нест, бо 100 билети Тоҷикистон ҳастай, плюси бо хато накунем як 20 конверти 10,000. ин конкурси ман нест, ин конкурсро ман ташкил накардам. Бародаре ки расмшо мебинед,
ва силкаи ҳамун конкурс дар описани мондагӣ дуруен тамошо кунед. Қадамшоҳи Исоев мегӯянд аз шаҳри Москва ҳаст. тӯли чандин сол бо мо дӯст аст ин бародар, аммо ҳамин корро ташкил кард ва мехоҳад ки аз бародароне ки ҳамроҳи мо ҳамсӯҳбат мешаванд, олим ҳастанд, мулло ҳастанд, домло ҳастанд, одами басавод ҳастай, илмдор ҳастай, мехоҳад ки бифаҳмад, воситаи эфири мо мехоҳад ки бифаҳмад ки ҳамин конкурси мо ташкил кардаем бемасъулияти мақсад ҳамин олимои дини ислом ташкил кардагим дуруст аст ё нодуруст аст. бародаро хушомадед, лайка фаромӯш накунед, фикри ақидаи худро дар комментария нависед ё ки дар ҳамин ҷо эфирда нависед, мо мехонем. оё билете ки бародар 5 билети мондааст ки як нархи билет 1000 рубл аст. ба 1000 рубл метавонад ки ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умра не, ҳаҷи фарзӣ равад. гапу чап ақурат накӣ, эфири ман несай, гапи зиёд назад. ту баномус бошӣ, агар якум ки мара дашно наметӣ, ту хеле беномуси ҳароми каломе ҳастӣ. барои ҳамаи бародарони азиз, нафароне ки мефаҳманд, ба тарбиянд, ба сабр тоқатанд, дашном намекунанд, ай ҳаромӣ таваллуд шидагӣ нестанд, мақсад бо мо ҳамсӯҳбат мешаванд ва фикри худшонро менависанд, фикри ҳақиқии худшонро менависанд бе дашном. мо қабул дорем. ассалом бобои ҳоҷисози хуб, шукронаи худо. Ассалому алайкум из Екатеринбург. Ва алайкум ассалом. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо имрӯз бо шумо ҳамсӯҳбат шудем, дӯстони азиз, ки мо ин масъаларо бояд ҳал кунем. Дуруст аст ё нодуруст аст, хуб аст ё хуб нест. одам метавонад ба нархи 1000 рубл ҳаҷи фарзӣ равад, ки нархи ҳаҷи фарзӣ, шукронаи худо, ҳаҷи нархи фарзӣ 2.5 то 3000 аст. даромадем чӣ гапа? Касе ки нав даромад фаромӯш накунад, лайкамона, ин наворро ба дигарҳо фиристона, то ки дигар дӯстони мо бояд аз ин навор бохабар шаванд, аз ин ҳолат. расул ҳаромай қабул намешавад ҳаҷаш. барои ҳаром гуфтан қабул нашидани ҳаҷаш ба фикрам ки бояд далел дошта бошед. нашид ин корото накард. ин корои ман неста. Як бародар мондагия. Мо имрӯз мехоҳам ки расулҷон, як чизе агар нафаҳмида бошед, ман шуморо мефаҳмонам, саросима нашем. як бародар дар шаҳри Москва 5 билети ҳаҷ монда. мега ки ман ба 1000 сум мақсад 5 нафара метавонам ки ҳаҷ рӯй кунам. билетоша мефурӯхад, чӣ кор мекард, вай проблемаи вай. Мо хе присидестае ки ҳамин кори ман 1 дақиқа гапу гап, 1 дақиқа ман шуморо мефаҳмам. ҳамин кори ман дурустае, нодурустае, ҳамун аймо присидестае. ман олим нестам, ман доно нестам, ман ягон домло нестам, ана ман ҳофизи Қуръон нестам. бародаро, ман аз шумо присидестам ки агар доно бошед, хондагӣ бошед, савод дошта бошед, ба илтимос ҷавоби пурра тиҳед. ин саволое ки шумо менависед ҳарома, ин саволое ки менависед итария, утария, ин хеле гапо нанависед. ман дар неинтересна ин гапои шумо факт далел қати биёред ки дар ҳақиқат ин дуруст аст ё нодуруст аст. олимои тоҷикистон чени мо шумо надонанд. 1 дақиқа ман шуморо мехонам, саволтонда ҷавоб метавам. ҳаромай қабул намешавад ҳаҷаш. барои қабул шидани нашидани ҳаҷ ира фаромӯш накунед ки танҳо худованд худаш медонад. агар ту ба пули 7 пуштат 1 сомонӣ ҷамъ карда бошад, дода бошад, худованд қабул ки накунад, ҳаҷат қабул намешавад. барои ҳамин пеши худтон мақсад доногӣ накунед. ана намешавад кард. дар дача рост мӯй басум ҳаром хонаи худо биравад. дача рост, даҷо рост мӯй басуми ҳаром равад. охи брат, да пустим моро пул партоям, морам ба умед орам, ба умед нодурустае. ман доноям, ба худо дуруст нест. рустамҷон, марҳамат, ба мақсад шумо доно ҳастед, гаптон туғри. шумо доно маъноеро дорад ки мақсад шумо илм доред, правилна? вақте ки шумо илм дошта бошед, вақте ки шумо баҳс, мақсад баҳс не, вақте шумо мақсад далел оварда битонед, вақте шумо доказат карда битонед, мақсад чиш мегирем да ба забони блогерӣ. барое ки мо илми пурра надорем, мақсад факт далел ин чизоро фақат метавонем ки мақсад
между собой и гапа бигем. Ма шахсан ай чизо бахшиш камтар кафоем. Ана ман медонам ба худо дуруст аст. Ана дуруст будан гапа туғри дуруст будан набуданат не ки ҳаҷ қабул мешава намешава ира худованд худаш медонад. Одамо 100 сол 70 сол 80 сол кор мекунанд 80 сол кор мекунанд наметавонанд ҳаҷ рафта. Не ки бачашон 2 сол кор мекунанд 1 сол кор мекунанд ними авлодша ай шаҳри Екатеринбург не аз тамоми Россия хешта борша ҳаҷ рой мекунанд. оё қабул мешава ҳаҷи ӯ намешава ира фақат худо медонад. барои ҳамон илтимос дар бораи қабул шидан нашидан хитона доно нагиред. шумо бигем ки дуруст аст нодуруст аст ҳамин кор ҳамин рафтор ба шумо маъқул аст маъқул нест аст лайкамонед а бача номерота рӯӣ кун қатъи мулло рӯпарӯ мекунам ку ҳаромай ҳаром нест. гапу чак бахшиш мо аями муллоҳо гирифтаистем ҷураҷон. мо ай мулло аллергия дорем ай домло аллергия дорем. мо илм надорем ки қатъи ва ё рӯпарӯ шем. мо қадар бақуввате нестем ки қатъи ӯ мақсод сарбасар шем. салом алейкум ҳоҷи солӣ шукронаи худо соз раҳмат саломатӣ шукронаи худо. танҳо бародаро ман аз шумо ҳамчун дӯст ҳамчун бародар як маслиҳат пурсидистам. мада дар кор нест ягон мулло. агар мада дар кор шавад ними гуфти гапҳои Екатеринбург ҳамаш олимай. ман мақсад мепурсам мисол не ки ман шуморо ҳамчун дӯст гуфтам мақсад даъват кардам дар ин ҷо ки биёй масъаларо ҳал кунем. ин масъаларо ҳамон бача мақсад шояд ки ҳамон бача гумроҳ шуда бошад. шояд ки вай ай илми зиёд шавида. шояд ки ягон кас совети хуб дода боша ӯро. ва алейкум ассалом. ҳаминҷо як бародар 5 билет монда. касе ки нав даромада намедона 5 билети ҳаҷ мондагӣ 100 билети Тоҷикистон 20 конверти 10,000 конкурс кард. ҳамон конкурс кард бисёр одамо дуроман ақурат шикан дар шумо мушкан. ҳамон бародар ба мо муроҷиат кард пурсид ки ами эфир ки бародар даже гуфт логин парола метавонед та эфир ки ма ба канали худам дуроман ва ман гуфтам ҳамин бародароне ки навбарҳои моро тамошо мекарданд бисёриашон мақсад доно ҳастанд олим ҳастанд басавод ҳастанд ва ман аз онҳо илтимос ва хоҳиш мекунам ки фикри ақидашонро нависанд ва пешниҳод кунанд ки ҳамин кор дуруст аст ё нодуруст аст. ба ҳамин хотир бародаро ман шуморо даъват кардам дар ин ҷо ки ҳамон бародар ҳамин хел кардааст. лекин ман шуморо ба ӯ хотири даъват накардам ки шумо дурои мисол маро дашном кунед ё ки вая дашном кунед. аввал ки шумо мақсад бародарони мо ҳастед дӯстони мо ҳастед ақурат накунед. ақурат кардан бошад мо ҳам ақуратон мекунем ки ҳафт пуштат фурмош мекунам ки акадом чиай минтақаи қиблаи қабилаи. ассалому алейкум ҳоҷӣ чӣ гап шуда тинҷия бародарҷон ҳамин роста чун числаба ҳай билет номаълумай нашуд билет. дар ин ҷо мо як маслиҳат кардастем қатъиян бародаро фикри шумо ки ҳамин конкурси як бародар конкурс кардааст дар Москва 5 билети ҳаҷ мондааст. ҳисобе ки мақсад мо навбарҳои ҳаҷро бисёр навбардорӣ кардем ва мо савол дод ва мо мақсад пешниҳод кард ки ҳамин кори ман дуруст аст ё не. ҳисобе ки маълумоти бисёр надорем чӣ хел ки як хел муллои шаҳри Екатеринбург як хел бародароне ки илмшон васеъ аст мақсад метавонам ба мо маслиҳатҳои хуб диҳам. ба ҳамин хотир мо пешниҳод кардем ки бародаро дуроем ба мо маслиҳат диҳем ки ҳамин кор дуруст аст ё ки нодуруст аст. мо худмон илммон намераса ки мақсад таҳлили Қуръон гардонем ё ки фатво оварда битонем ягон далел оварда битонем ки ин бародаро қонеъ шаванд ки хо конкурс мақсад дуруст аст. ма дар конкурси худам як конкурс монда будам хато накунам 10 китоби Қуръона монда будам. ақурат мекардам ки мақсад чӣ конкурс Қуръона дар конкурс монда. охир дар ҳамаи ҷо дар ҳамаи мачитҳо ира фаромӯш накунем ки ира фаромӯш накунем ки дар ҳамаи мачитҳое ки ман рости гап мерафтам даже мачити Якачинор иншоалло насиб дар ватсапи қажидат кам наёфтем та зангам назадем. ана дар мачити Якачинор ман худам истодагӣ будам ки бародаро пул ҷамъ мекарданд конкурс қориё ташкил мекарданд конкурс баъди чишмон дидагиам дар ҳамин моҳи шарифи рамазон хатми Қуръон мешид кадоме ки
роно ба пуррагӣ саволошда ҷавоб медод, ҳамун пула ҳамро медоданд. Вай ҳам конкурсае ку ба ҳамин хотир мо бародаро мондем 8-10 китоби Қуръон мондем, бародарода тақсим кардем. Бо ин бародар 5 билети ҳаҷ мондагиай, одаме ки 1000 рубл да мақсад билет мехара, ҳаҷ мебаранаш. Ҳама расходиш дар калаи ҳамоа, дар калаи ҳам бародарай. барои моро пешниҳод кард ки ака чӣ кор кунем, чӣ хел кунем, ҳама аққурат кардеста. Ман гуфтам хайр бесем подписчикои мо яке аз подписчикои беҳтарини муъмини мусулмон ҳастанд. ба савол иншоалло ки ҷавоб мегирем худохоҳ. фикри шуморо ман хостам, касе ки дарро фаромӯш накунем ки шумо дар куҷо дуромадагин, ҳар кадоми шумо метавонед фикри худтон нависем, ба ғайраи нафароне ки дашном менависанд. Дашном аққурат ин на фикртона, на пешниҳодтона, на як чӣ. ба худтона гапои ганда сахт мегирем да. Агар аққурат кунем, дашном кунем, бидонем ки мақсад аҳли байти хонагиҳои худтона, авлоди худтона хистанд. билет 100 токая чанд сума? Билет 100 дона билет мондагиай. Билети Тоҷикистон. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Чӣ гапе ака? Шӯҳраҷон хуш омадӣ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мегем я лайкам бародарҷон. Айн бародаро хурсанд шаванд. Дар инҷа 5 билет, як бародар 5 билет мондагиай. Дар бораи ҳамун гап зесем ки кино кай набуд мегем. Иншоалло насиб як бародар бояд бияй Москва. Иншоалло як киноча синка мекунем. Салом алейкум ака созем. Шукронаи худо. Дар инҷа вай кардам. Дар бораи ҳамун билет як маслиҳат раста. Можете потише? Чё-то пораньше пришли? Сегодня? Да. Сколько время? Время Салам алейкум. 22:37. 22:37. Еще рано, до 11 вот должны. Тихо, все, спасибо. Я в эфире. Инем хи бародарин азиз, чизе ки ман заказ кардим оварди. Батареям гирифти сам. Тра гуфтан ки сам бойда батарея гирем. Чӣ кош мекунед батарея? Рамка. Гап фаромӯш накунед. Ба ҳамин хотир бародаро, шукронаи худо саломатии мо хубай. Ба ҳамин хотир мо бародаро ҳамсӯҳбат шуда истем қава шумо рафиқон дӯстон ки фикри дари маро пуш, закрой, пожалуйста. Фикри шумо чия нисбати ҳамин конкурс чия? Чӣ фикр дорем? Зурай. Саломат бошед. 5 билет мондагиай. Қариб таи 2 миллион да карочи билет фурӯхтанияй. Мардума 5 нафара. 5 нафара ба 1000 сум ҳаҷ рӯй карданияй. 5-звёздочный отель, 2 гостиница, хӯрду хӯрокшон, туда обратно равпулишон, автобус пулишон, самолет пулишон, ҳамаша ба кала гирифтага то визашона. Баъд ҳамин бародаро ки бисёр ҳар гапш гуфта, мо дар пешниҳод кард ки бародар ку ҳамин кора ҳал ка, ҳамин кора давом тем ё не. Мо имрӯз ҳамсӯҳбат шудем бо шумо ки шумо чӣ мегем? Ҳамин кори хуба ё кори хуб нестай? Маслиҳат, ягон маслиҳатем шумо ё ягон чӣ пешниҳод кунем? Шахсан мегӯям конкурс ҳаромай. Барои чӣ мегӯям конкурс ҳаромай? Ки дар любой баҳс, мунозират, дар мақсад ҳар он ҷое ки рол пул бозӣ мекунад, ҳаромай. Кулоб дар Екатеринбург 3 моҳ шуд гумай. Ма фаҳмидам Нодирова мавзуна. Ҳамира дар WhatsApp мо менависӣ бародарҷон, мо иншоалло ки пешниҳод мекардем. номери телефони мо 982 69 505. иншоалло ки бо кӯшиш мекунем ки пайдош намоем. бародаро ихел аст да. Вақте ки як бародар мақсад як номерои WhatsApp навис, номерои WhatsApp нависта наметавонам. Ҳамин хел мегунад. Дар ҳамин любой видео будро бисёр шуда аста. Билети Екатеринбург буза мебура, авиакасса Екатеринбург буза мебура. Барои ҳам бародаро мо мехостем ки ҳамсӯҳбат шем қатъи ҳамин дӯстон бародарон ки оиди ҳамин конкурс як ҳамсӯҳбат шем. Ба ҳам бародара бигем ки ин кора бас ку ё ки сар ку ё давом те. Дар як авашнои база кор мекунад 3 нафар. Бародарҷон як нафари дигар барои мо ваҳй кард, пешниҳод кард ки амихел дар 4 база як бародар савдогар будай даже. Як занака кор бурдай, пулаш додай корш бурдай,
کار نکرده پلاک گرفته چی گرفته که نامعلوم اول پلاک گرفته بعد رفته کار نکرد او آدم پاسپورت چه گرفت کاروچی هم خیلی تیمان بسیار شد در چهارم بازار بود نکی انشالله در واتساپ نویسه انشالله که موبایل میکنیم ابراهیم 982 69 525 تو میتونی انشالله که در واتساپ ما هم صحبت شد ما اویدی با گپ میزنیم خلافا انا دوستان عزیز درباره کنکورس اگر امکانیت داشته باشید مرحمت سویتوت یا مصلحتوت انا اگر نداشته باشین قوت نداشته باشین علمی دنیاوی نداشته باشین مقصد میتونیم که تیمار حلش کنیم اون برادر را بگیم که کارش دوام دادم بگیره اگر داشته باشه چه تو تکو ну-ка дай посмотреть кида нишон дадеш ну-ка нишон дадеш Не, прямо смотреть, и просто желтый чай я гончи не знаю я гончи не знаю просто желтый не казала, ничего не ёфты чихта докашда нахи бародарин азиз я гончи не знаю куча همون سوز نمیدی نه همه کسا خوش آمدیم برادران عزیز کدومه که نو در اومده است و نمیدونه درباره چیه گپ لایک پخش کنین گپ درباره و فکر کنم که کارتینکر اهمیت داشته باشین سراز میفهمین که درباره حجای این کنکورسی ما نیست برادرو این کنکورسی ما نیست ما تشکیل هم کردگی نیست این در نیت مونم نیست انشالله چنین کنکورسو یک برادر کنکورس شدگی ما مسئولیت کردنیم که هم قطعی شما که همین کنکورس دوام تیا یا که دوام نتیا اگر پیشنهاد داشته باشین مرحمت نویسین و ما میخوام که نفرانی نویسن که علم دینی و دنیاوی داشته باشد اگر نداشته باشد مقصد علم دنیاوی داشته باشد یکم پیشنهاد کنم چی گفتیم برادران عزیز یا که بیا گپوی خمونا میزنیم دوستان عزیز نو را پهن نکردیم پدیدیت کنیم تا که دیگر رو با خبر شوند از این کنکورس یا که دروین در کانال قدم شوی صرف انشالله کنکورس است میداریم درباره کنکورس گپ میزنیم و شما میتونید در اونجا اشتراک کنید و فکر عقیده خود رو نویسید خدا نگهبانتان باشه دوستان عزیز موضوع ما با همه 20 مینوت جوابش انتظار تاجدین ناصرف جوابی چی را شما انتظار هستید اول شما سوالتون هستیم بعد جوابش گیرید تاجدین ناصرف سوالش هستید بعد جواب گیرید 5 بلیت حاجه گفتیم 100 بلیت تاجیکستان با 20 کنورت 10,000 کنکورس کرده برادر انا ما را هم خیلی پرسیست است که مقصد چیکار کنیم کنکورس دوام تیم علیکم و سلام محیب الله کنکورس دوام تیم یا که قط گردن شما چی میگین همه کنکورس اگر به 1000 روبلی که رحمان اکا ما میپرسیم از گفته های شما معلومه که فکری ما رو قدردار میکنید خوجی گفته قدرداری میکنید هیچی گفته نمیتونم بله برادر جان گپوی شما هر یک گپی شما رو انشالله که ما با دیده ها میبرداریم البته قدر میکنیم برادر ها چیزی که بلیت میشه تشتن اولی نامعلومه برای بلیت فکر شما اساسا برای ما مهم است راستی گپ برای چی مهم است برای پیشروی کانال ما پیشروی ما از همه شما وابستگی دارم این با فکر شما نحس میدونیم که پیشروی دولت این جمعیت است این جهانبینی وسیع مردمی که وسیع باشد دولت هم در پیشروی انشالله ما هم خیلی مثل همون دولت سلام علیکم اکا من بختوار از شهرتوز من через ازبکستان روم نمیشه اکا شما رفتن گیره через کجای میرین روین یکی گرانیسه تاجیکستان درمان نمیتونین سلام علیکم چطور کنکورس یک بار میگفتید کنکورسی مو نیست کنکورس یک برادره کنکورس کرده 5 تا بلیت موندگی برای حج همین درسته نادرسته گفتم و مصلحت پرسیدیم سلام علیکم چطور کنکورس یک بار فهمید سلام
кайда граница ҳуй мешавад номаълум бародарҷон дар дидил номаълум ака қазоқистон рафта мешавад салом алейкум бародар ба фикрам ки фақат гражданиёи худаш меравад агар шумо рафта тонед агар шумоам рафта тонед не ки тоҷикистон дурумо наметонед барои ки тоҷикистон границаш маҳкам аст ин ҳама хеле конкурси як бародаре мо маслиҳат пурсидем ки ҳамин кор дуруст аст ё нодуруст аст шумо фикри ақидатонро нависед алейкум ва салом мирматҷон тилҷе саломат бош хуш омадӣ бародар ҳама каса хуш омаден раҳмат барои дастгиритон барои лайкотон дуромада метонем дурунош чира дуромада метонем ака меган границаи якум ҳуй мешаваку хай касе ки мега шояд ки шава мумкин пеша якум шава баъди якум шава кадом вақти шед иншоалло хабардор мешавем ҳамин қаша медонем ки конкурс ҳаромаи дигараш аз ягон мулло ё хоҳирӣ аниқ кунед хуб боз як бори дигар раҳмати калон саломат бош ки қадрдонӣ мекунед фикри моро худованд ёру мададгоратон бошад саломат бош бародарҷон албатта мо қадрдорӣ мекунем худо хоҳад иншоалло гапи ту дуруста агар ман гапи фикри туда ман ҳамфикр ҳастам ҳар ҷое ки ролда пул бозӣ кунад и мақсад ҳаром мешавад барое ки шарт мешавад имрӯз гуфтанд ки аз якум ҳуй мешавад мегӯянд ҳай худо хоҳад иншоалло насиб ба якума зинда монем радио казан казокистон озодӣ гуфт радио озодӣ гуфта боша агар худо медона ҳуй шавад бародар лайк ба дашт задам саломат бош мирмат туҷе раҳмат ҳоҷӣ ба фикри ман конкурс барои билет ҳаҷ рафтан мумкин нест ҳоҷӣ шумо худтон медонед ки конкурс як қумора бале гапи туам дуруст чанд рӯз як видео накарде мазам набуд вале садабдон тоҷикистон кай рафта мешавад биёмонед бародар ҳамин конкурсҳо хунук муҳоҷирон хурдам ба конкурсҳошон саломат бош бародарҷон ин конкурсҳо хуни ягон каса нахӯрдам ира фуромӯш накунед ки агар то кунад астағфируллоҳ то як ҷо нахӯра намехӯриш правилно ҳамин як ҷо ки нахӯра намехӯриш ҳамун муҳоҷире ки пул надора куҷо мехара билети конкурса ҳозир мегӯянд ки пул надора шиштиян представед ки як кас 20 билет харида 20 билет харида як конкурс ки як конкурса тамошо кунем 20 билет харида муҳоҷире ки пул надора муҳоҷире ки дар карантин шуда ай куҷо билет мехара ҳеҷ хуни ягон кас нахӯрда ҳар кас хуни хича худаш мехӯрад ана бародари шахси мо хоксори шумо маъқул саломат бош бародарҷон шумо дӯстони ман ҳастем радио озод дурӯғ мега ака радио озод намедонам дурӯғ гуфтан рост гуфтанаша радио озодам мисли мову шумо як блогера як одама як инсона на пешгӯӣ карда метавонад на як чи дигар барои пешгӯӣ кардан чӣ шуморо фаҳмонам ҳатто ҳукумат наметавонад пешгӯӣ кунад барои чӣ барое ки екатеринбург ҳукумати шаҳр аст екатеринбург мегӯяд ки якумда мешавад ё 15 мешавад ё ки пешаи ӯ мешавад кушода ё ки як моҳи дигар бо давомаш метиҳад барои пешгӯӣ кардан хуб нест мо аи чиз мақсад даст кашидем саломат бош меган нахара раҳмат ба падарут рост меган нахара намекунанд конкурса бале нахаран агар намекунанд не ки охи дар карантин як маву шумо шиштагӣ нестем ахбори тоҷикистон гуфтаку ахбори тоҷикистон мега радиои озод мега ва ғайраҳо мега ҳамин мега калимаи мега ин худаш обычне слово гуфти гапо вақте ки граница кушода шид шумо ба ду чишмтон диден ягон самолёт парид ягон самолёт расид ана кушодагӣ ай ҳамун вақте ки карантин шуда олиам гуфтаистам ки дар ҳамин ютуб медорем фақат дар бораи чия билет моҳи меша мо нашид карантин касалиҳо бисёр шид давомаш дода моҳи дигар дамонда охи бародаро бисёраш билет дорам аю 2-3 моҳа яхелаш билетша возврат канатонистаги ки тоҷикистон биравам ҳар рӯз ду чашмаш чор дар ютуб ки кай радио озод чӣ мега кай мана ахборои тоҷикистон чӣ мега дуруст акаҷон рост меган не ки агар меган
таохирам гӯш кунед мега мабодо агар касалӣ ё бемориҳои тоҷикистон кам шавад, граница кушода мешавад. Агар кам нашавад, боз карантин давом дода мешавад. Иро фаромӯш накунед, дар шаҳри Китемур ҳам хел шуд. Оҷи ман як подписчики оддӣ ҳастам. Шумо одам ҳами бо обрӯ сад ами номи конкурса нагин, қадри худтона паст накунед. Пеши подписчику ҳоҷи ака, ҳоҷи бо хона мерем. Кай ба хона мерем? Иншоалло. Салом ба ҳама. Салом алейкум. Кай кушода шавед. Мешавад, номаълум аст. Бародарҷон, боз худо нигаҳбонтон бошад. Шумо як мардаки хуб ҳастед. Иншоалло худо хоҳад. Мо номи конкурса ба кадом хотир гирифтесем, бародарҷон? Конкурси қориё мешавад дар ҳар як моҳи шарифи рамазон. иро фаромӯш накунед. Конкурс мешавад, бисёр конкурсҳо ҳастае ки дар мақсад воситаи пул намешавад. Не, астағфирулло. Пул ҷамъ мешавад. Нафароне ки саволҷавоби қуръона бисёр саволҷавоб мекунад, пула дода мешавад. ҳамтари конкурсҳо дар Якачинор ман дида будам, шунида будам ки конкурси қориё баъд дар ҳамон ҷо намедонам чанд пул ҷамъ мешида, ҳамонро мукофот дода мешид. ана ин конкурси мо ба ӯ хотири нест, бародарҷон, ки мақсад мо баҳс кунем ба ҳамдигар. ин конкурса як бародар ташкил кардаем. Ман пешкаши шумо кардастам ки бародаро, ҳамин дуруст аст ё нодуруст аст, ҳаминро дастгирӣ мекунем ё намекунем. Шумо фикртонро нависед. мо ба ҳамон одамон, ба ҳамон бародар мерасем ки бародар, ҳамин конкурс ҳамин подписчикои ман гуфтанд ки ҳаром аст, накӯ, басш кӯ, як чи дигамон, як кори дига кӯ. ана меҳрубон равшан дастгирӣ кардан ба дастгирии конкурсро сар кард. оё дуруст аст, ҳаром аст? Меҳрубони равшан дастгирӣ кардан. баъди дастгирӣ аввал ки аллоҳ ҳамаи ғарибонро нигаҳ дорад, саломат бош. аввал ки як гапто мегӯям, бародарон. аввал ки меҳрубон равшан як ҳофиз буд, як сароянда буд. Як сароянда буд ки аз тамоми гӯшаву канори рӯи ҷаҳон дастгириш карданд. Правильно. пулиш зиёди баъд шид, сиҳатиш, саломатиш хуб шид. мақсад думи конкурса гирифт. ман дар бораи чӣ гуфтанем, бародаро? шуморо ҳозир агар ман як чанд навор кардам ки ягон кас даже ёрдамам накард. ай 5-10 ҳазор ду кӯдаки бечора бемор буд, инвалид буданд. ай 5-10 ҳазор дига ягон кас ёрдам накард. Не ки чӣ ҳофиза. ҳофизам одамай, не ки мардакай. шумо дидед, мардакай вай ду кӯдаке ки инвалидай. шумо бояд дастгирӣ накунед. шумо не ин бародароне ки мисол моро тамошо мекунанд ҳамин ютубда, вайро мондаву мақсад ин мардака гирифтан дастгирӣ карданд. як бисёр золимиро нишон медиҳад. Что-то хотел спросить? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Я второй раз тебе салам говорю. Да? Как ты зашел, я салам говорю. ака ба наздикӣ меша бошад роҳо. иншоалло гуфтесам ку мардум мешавад. мерафта бошад самолёто Москва душанбе. ака номаълум ай худо рӯзи шава иншоалло мешавад. ба ин хотир бародарони азиз, оиди конкурс ман фикр мекунам ки ба ҳамин саволум мақсад ҷавоби муайян гирифтагӣ нестам. ва ин пешниҳодам ягон кас пешниҳоди хубам накард дар ҳамин эфир. шумо як пешниҳоди хуб кунед ки ҳам бародар давом тия ёе ки ҳамон конкурса айбайн бигира. ҳаромай мегӯянд, як хелбо менависем ки мақсад ҳаҷат қабул намешавад. 5 билети ҳаҷе одам метавонад ки мақсад ба 100 сол бигим сурбада 50 сол мақсад 40 сол орзуи хонаи худо рафтан мекунад. мақсад шароитиш нест. як билет 1000 сом мехарад. шояд ки дар насибиам бошад ҳаҷ рава. саломат бош. не бародарҷон, гапат 100%. фикри мо хато ҳаст, ягон омоди дигар ташкил кунем. хайр паноҳу ба худо. ҳоҷӣ ман хай гап гуфтам.
ягон гапи хато гуфта бошам, бахшиш не ки ба фикрам ма хато ҳаст. Ягонам Бародарҷон, хеле фикри шахсита, ҳеҷ гап надора, худони гапон боша. Мо судид намекунем, мо ягон кас ҳеҷ як нагор намекунем ки ту неправ, ту это. Фикри та якаҷон, ин фикри шумоаст. Шумо фикри худто наменависед, мо фикри худмо намегем, вай фикри худча мекунам. Ака ма прописка дорум буд нӯшидааст ва прописка кунам ё не дар ахбор дар гуфтан автоматически падилитса мешавад, дуруста? Ира фақат ФМС медонад. Ахбор бисёр чизора мебарора ки ФМС ҳоли дарак надорад. Як бор ФМС бира, иншоалло ки хуб мешавад. дӯстони азиз, ҳар кас фикри худша мегӯяд оиди ҳамин конкурс, оиди ҳамин кор. Мо на тарафдор шем, на бетараф шем. ба ҳамин хотир бетараф нестем ки мо бояд ин чиза рӯи об буродем ки бародар ин корро накард. Не ки бо ҳаст ки мегӯем ки бародар пешниҳод кардам ки ин корро бикар. Ба ҳамин хотир мо пешкаши мардум кардастем ки мардум чӣ мегӯянд. Мегӯянд ки конкурса давом тед ё ки давом натед. Конкурс ягон маъне дорад ё ки надорад. хеле ҷавод даштагӣ бошӣ роҳат мекунад бародар. Дар ҳақиқат худованд хайр насиб гардонад ҳар кадом мутмаин. ҷаҳонро мебинем. Салому алайкум ҳоҷӣ, чӣ хеле шуди? шукронаи худо бародарҷон, худо нигаҳбонтон бошад. Соз шудем беҳтар. Як ҳафтаи дига иншоалло дар хонаем, баъд кор мебурам. Насиб бошад. намехел бародарони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Гап занед, чӣ фикр дорем? ҳар кас алайкум ва салом. оиди конкурси ҳам бародар чӣ фикр дорем шумо? фикротонро нависем, беҳтар мешавад ки ҳам бародар мақсад бохабар мешавад, бо беҳтарин мешавад ки ҳамон конкурс чӣ шида. оли баъзе одамо мақсад ман медонам ки баъд айнавор тамошо кардан ҳамон картинкаро ки мебинад конкурса медура ақорат мекунад ки ҳоҷӣ чӣ ба конкурс кушодӣ, хеле гап мезанад. не ки конкурси мо нест, конкурси ҳами як бародаре. мо пешниҳоди шумо кардем ки чӣ ҷавоб метиҳед шумо, чӣ мегӯед? агар ман буду шумо шахсан 1000 сум дар яке ҳамхел сартон то худ билет харидем, билети ҳаҷ $2500-3000 билети ҳаҷ насиби шумо карда боша, шумо мерен ҳаҷ ё намерен? ака ҳамаш қимораи пулаке, рост мегӣ, дарди дил рост мегӣ. қимор ҳамаш ҳамин кадоме ки мақсад пул қад боша қимора. дуруст гап, дуруст. аммо барои чи як бародар ай тоҷикистон ҳаҷ рафтааст, ай банк қарз гирифтааст, оиди ҳамун қарзаш билетиш додан, ҳамун билетиш бозӣ кардааст, билети ҳаҷ баридааст, ҳаҷ рафтааст, омадааст. нахоҳ ҳамун нафароне ки дар тоҷикистон бошанд, шахсан ҳамун одаме ки рафтааст, ҳатто дар даруни масҷид, сардори масҷид бигӯем хато намекунем, дар масҷид аст. ман аввал шуморо дидам дирӯз пеш дар астон ба калб картинкаи шумо гуфтем роҳ хеле шуд ё не? Алиев Файзуллоев, мо дар дастам ба калба дуруст мегӯӣ. вай наворро гузоштем, баъд дар болои картинка ва дар поён описание нависем, дар номи ҳамун видео нависем ки ин навор 2 сол пеш аз карантин, яъне ин навор аз архив аст. барои чӣ мо наворро мондам бародаро? барои он мондам ки шумо дар ҳақиқат бовар кунед, вақте ки мо навор мегузорем, шумо бояд бовар кунед ки мо мақсад дорем, контракт дорем, мо шартнома дорем қатъи крилия путешествия, ҳамин авиакассаи шаҳри Екатеринбург мо контракт дорем. шумо мақсад бовар кунед. вақте ки мо дар бораи билет гап мезанем, бисёртон мақсад бовар намекунем. ба ҳамин хотир мо аэропорт мерем, мепурсем ки мақсад бародаро шумо бовар кунед ки мо дар ҳақиқат билетфурӯшем ва хабарҳои нава мо аэропорт мегирем, информатсия мегирем, шумо дар метиҳем. ай сайтҳо мо намегирем. номаълум раҳо ҳуиша мо шуморо хабардор мекунем, ҳозирашда номаълум аст. дӯстони азиз, ҳозирашда фақат гап дар бораи
конкурси як бародар кушода кардааст, дар бораи ҳамон гап рафтааст. Якм баъд дар бораи ҳамин лайку подписчик шудани гӯбонтон бошад. Бародарони азиз, ман хеле хурсанд ҳастам ки шумо фикрҳои худтонро менависед ва ман хоҳиш дорам ки шумо бо пешниҳод кунед ки мо бояд чӣ кор кунем, чӣ хел навор гирем, чӣ навор гирем ва куҷо кадом информатсия барои шумо бисёртар зарур аст. мо кӯшиш мекунем ки ба шумо ягон хабари нек, хабари хуб расонем. Худованд ҳаматонро нигоҳбон бошад. То бози дӯстони азиз, фикр мекунем ки ягон ин саволи мо ба охир нарасид. Иншоалло ки бо дар бораи ин мавзӯъ бо мо суҳбат мешавем. Ӯзбекистон рафта битонед, Тоҷикистон рафта наметонед. Қирғизистон рафта битонед, Тоҷикистон рафта наметонед. Граница маҳкама. Худо ҳаматонро нигоҳбон бошад. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед.